ҳамдёрони азиз, давом метиҳам ниҳоли ангури ҷавсро ва ба шумо нишон медиҳам навда ангурашро. ин ангури ҷавси маҳаллӣ. рости гап нигоҳубин надорад. бародари ман ягон маротиба инро чумчуқо хӯрдан. дору кардагӣ не ягон маротиба дору кардагӣ нест. ва ашро нишон ана инашро бинед чӣ хушрӯй. ҳозир ман якташро канисто якташро ман чашам. ҳамдёрони азиз, мана шушта овардем. рангашро бинед. ранги тиллоӣ ҳа? Бинед. ҷавси маҳаллии худомон чӣ гуна ранг гирифтааст. ҳозир мо инро мечашем ва ба шумо мегӯем ки ҷавси маҳаллии мо чӣ хел шудааст. ҳамдёрони азиз, ҳатман аз ин ҷавс дар хонаҳои худ парвариш кунед. ҳатман. ва нигоҳубин кунед, агар ин хел намешавад, ин беҳтарин мешавад. ҳамана нағзаша мана бинед. ин аз ҷиҳати бисёр монданаш ҳамин хел шудааст. агар шумо ин навдаро камтар монед, агар ин манам хел калонаш мешавад, ҳамаш якачин мешавад. ана ҳамдёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, ва гурӯҳи ангуру ва боғ бошед. аз ҷавси маҳаллаи худамон ҳатман ва ҳатман ангур шинонед. ана ҳамдёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангуру ва боғ бошед.